ва ҳама салом. Хело дер боз дар шабакаи дунёи илму ҳунар видеоҳои нав нашр нашуданд, аммо ҳамаи ин бесабаб нест. Мо ба хулосае омадем ки ба ҳамватанони худ зиндагии муҳоҷиратиро нишон диҳем. Видеоҳо дар бораи зиндагии муҳоҷиратӣ якчанд қисмро дар бар мегиранд. Бинобар ин ҳатман обуна шавед, чунки мо ба шумо сабукиҳо, вазбиниҳо ва тамоми он чизҳое ки дар ғарибӣ рух медиҳанд нишон медиҳем. ҳамдигарро дастгирӣ кунед, мо бошад меравем ба сафари муҳоҷиратӣ. шумо омода ҳастед? Пас рафтем. ҳамватанон, умуман имрӯз дар ин видео суҳбат меравад фикру ақида дар бораи Русия. Ҳамаи мардуми тоҷик, чӣ наврасон, чӣ калонсолон ва ҳатто кӯдаконе ки нав соҳиби ақл мегарданд, дар куҷо будани шаҳри Русия ва барои чӣ ба он ҷо рафтанро хуб медонанд. Агар ки ҳар яки шумо худи ҳозир камтар давраи кӯдакиятонро ба ёд доред, падари шумо, акои шумо сафари муҳоҷиратӣ мекарданд ва чӣ хел шумо онҳоро интизор будед. Ва ҳар як муҳоҷире ки ба ватан бармегашт аз Русия, хонаводаву хешу таборон ӯро ҳамчун вазир пешвоз мегирифтанд. Рақсу бозии хушиву хурсандӣ ва барои кӯдакон шириниҳоро тақсим мекарданд ва ин муҳоҷир то якчанд вақт қадри баланд дар назди дигарон дорад. Аммо ин қадри ӯ то он даме аст ки дар ҷебаки ӯ пул аст. Ба фикрам то худи ҳозир ҳамин ҳолатҳо ҳастанд. Хайр, аз ин ҳам шукр, лекин ҳеҷ кас намедонад ки бо чӣ душвориҳо ин муҳоҷир ба ватан баргаштааст. Дарди муҳоҷиратиро худи муҳоҷирон медонанд. Дар бораи ин дар қисми дуюми видео суҳбат мекунем. Бисёриҳо шаҳри Русияро шаҳри пур аз пул, пур аз зиндагии ширин медонанд. Сабаби асосии чунин фикрҳо аз он аст ки Русия ягона шаҳре мебошад ки мардуми тоҷик ризқи рӯзии худро аз ин ҷо меёбанд. Қариб 85% аҳолӣ. Агар хато бошад, ислоҳ кунед. Ва шояд ки ин ягона шаҳре мебошад ки барои мардуми тоҷик осонтарин роҳи сафар барои меҳнат мебошад. Новобаста аз оне ки халқи тоҷик дар Русия ба бисёр душвориҳо ва вазбиниҳо дучор мешавад ва ҳатто мешавад ки бисёр писарбачаҳои ҷавони тоҷикро дар ин ҷо ба қатл бераҳмона мерасонанд. Ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, мо боз ба ин ҷо сафар мекунем. Аз нуқтаи назари баъзеҳо ин хато аст ки мардуми тоҷик ба ин ҷо барои меҳнат сафар мекунанд. Аз нуқтаи назари дигарон роҳи илоҷи дигар надорем. Дар мамлакати мо ҷои корӣ умуман нест, агар бошад бо маоши хело кам ки ба талаботи замонавии ҳозира мутобиқат намекунад. Дигар бо сабабҳо ҳастанд ки мардум маҷбур мешавад ки сафари муҳоҷиратӣ ба Русия кунад. Дониста бошед, дар ин ҷо душвортар аз душвориҳо аст. Кӯчагӣ гӯем, аввал сокта меҷафанд, баъд гӯшта мехӯранд. Барои ба ин ҷо омадан бояд хело шахси ҳушёр, ҷасур ва нотарс бояд бошӣ. Агар ягон кас аз хешовандон ёру рафиқон дар ин ҷо надошта бошӣ. Агар ки дошта бошӣ, бисёр сабабҳои зиндагӣ дар ин ҷо аз худи шахс вобаста мекунад, чунки мешавад ҳолатҳое ки хешу таборони ту ё ин ки ёру рафиқонат туро тарк мекунанд ва маҷбур ҳастӣ ки худат давоми зиндагии худро дар ғарибӣ давом диҳӣ. Мамлакати Русия кишвари бисёр ҷониба мебошад. Дар ин ҷо тамоми миллати дунё зиндагӣ мекунанд ва ҳар яке аз ин миллатҳо рафту қонунҳои худро доранд. Ростӣ, рафту корҳо дар ин мамлакат ба мо мардуми мусулмон он қадар ҷур намебиёянд. Шумо мепурсед ки чӣ тавр? Ман мисолҳои оддиро мебиёрам, шумо худатон хулоса бароред. Масалан, якум, ҳурмату эҳтиром нисбати калонсолон, нисбати шахсони боруманд умуман аз байн рафтааст. Дуюм, донистани қадри волидайн ва нигоҳ кардани онҳо дар давраи пиронсолӣ вуҷуд тамоман надорад. Сеюм, сатҳи баланди шаробнӯшӣ, сигаркашӣ дар ин ҷо ба назар мерасад. Чорум, миллатчигӣ, дастзанӣ ба куштор. Панҷум, Русия яке аз мамлакатҳое мебошад ки сатҳи баланди ришвагирӣ дар ин ҷо дида мешавад. Шашум, фиребдиҳӣ, ғоратгарӣ, қиморбозӣ. Дӯстон, биёед дигар давом намедиҳам ки чунки ҳолататонро талхтар мегардонад. Ҳозир бисёриҳо менависанд ки чӣ гӯё дар мамлакати мо ин ҳолатҳо дида намешавад. Бале дӯстон, дида мешавад, вале бовар кунед то ин дараҷа не. бовар кунед. Ба ҳар ҳол аз ноилоҷии зиндагӣ маҷбур ҳастем ки кору фаъолияти худро дар ин мамлакат кунем, то ки хонаводаи мо аз гушнагӣ касал нашаванд ва ин гушнагӣ ба рӯзҳои дигари бадбахтӣ мардуми моро наорад. хай ҳазор бор шукр аз он мекунем ки мамлакати Тоҷикистон бо мамлакати Русия шартномаҳои дипломатӣ муҳоҷиратӣ байни худ бастанд ва дар болои ин ҳуҷҷатҳо кор карда истоданд ва шояд ки ояндаи муҳоҷирони тоҷик ба Русия хубтар мешавад.
нисбати ҳозира. ҳамватанони азиз, дар охир аз шумо чунин пурсиданиам: агар ин видео ба ҳамаи шумо маъқул омад, мехоҳед қисми навбатиро тамошо кунед, пас обуна шавед, лайкҳои худро гузоред ва дигаронро аз шабакаи мо хабардор кунед. интизор шавед, қисми дуюми муҳоҷиратиро дар он суҳбат мекунем дар бораи сафар ва зиндагии рӯзҳои аввали зиндагии муҳоҷир дар Русия. ман бошад дар ин ҷо бо шумо хайру хуш намекунам, фақат мегӯям то дидор, то барномаҳои оянда.